Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед ба шабакаи мо, ба шабакаи Қадамшоҳи Соев. Дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар видео лайк гузошта ва обуна шавед. Фикри худро дар комментария нависед. нисоро ҳамчун духтари зебои маҳал медонистанд, аммо худи бо ҳуснаш мағрур набуд. қатори духтарони дигар ба мактаб рафта меомад ва духтараки оддию шармгине буд. ишқи ҷавонони зиёдеро беҷавоб гузошта, баъди хатми мактаб ба омӯзишгоҳи тиббии ноҳия ҳуҷҷат супорид. онро бо сари баланд ба итмом расонду падару модараш хостгорони як шиносашонро пазируфтанд. шӯҳрати миёнақадди Сабзина, ҷуфти сазовори Нисо набошад ҳам, аз оилаи хубу замонавӣ буданашро ба назар гирифта волидон розӣ шуданд, ки духтари зебояшонро ба диҳанд. пеи бо шукеҳе ороста Нисоро ба хонаи бахташ гӯселониданд. дар умраш ба ҷавоне вонахӯрда буд ва шавҳари чашмкушода дидагиашро дӯст дошт. дар дили шӯҳрат бошад гумону шубҳаҳои бад лона доштанд. ҳеҷ бовар намекард, ки Нисои соҳибҷамол аз они эст. нахот Нисо бо ҳамин ҳусну ҷамол эро пазируфта бошад. ин гумон чун каждум дили эро канда хуншор мекард. шӯҳрат ба занаш иҷозати аз хона баромадан намедод. бе ягон сабаб бо ҷангу ҷанҷол намуда ба сараш даст мебардошт. аммо Нисо ягон рӯз ислоҳ мешудагист гӯён сабр мекард. бо гузашти солҳо онҳо соҳиби 3 духтарчаи дӯстрӯ гаштанд. аммо шӯҳрат ҳеҷ фикри ислоҳ шудан надошт. оқибат косаи сабри Нисо лабрез шуду ба хонаи волидонаш баргашт. волидайн аз азобҳои огоҳ буданду калиди ҳавличаи кайҳо бекор хобидаашонро ба дода онро ба номаш гузарониданд. Нисо 2 моҳ худаш бо дастони нозукаш ҳавличаро аз таъмир баровард. шоху навдаи хушки дарахтони боғро зада бехаҳошонро нарм сохт. ҳамсояҳо ба меҳнатдӯстии қоил буданду ангушти ҳайрат мегазиданд. ҳарчанд аз ҳисоби табобати атрофиён пули хуб меёфт, боз ба кор даромад. дар мактаби шаҳракашон муаллимаи биология шуд. шӯҳрат баъди ҷудоӣ ба Москав рафта буд, аммо Хусуру Хушдоман ва хоҳаршояш тез ба хабаргириаш меомаданд. соли таҳсил ба охир расиду Нисо аз рӯи маслиҳати ҳамкоронаш ба донишгоҳи омӯзгории пойтахт ҳуҷҷат супорида донишҷӯи бахши ғоибона шуд. 2 сол орому осуда зист, вале омадани шӯҳрат осудагиашро халалдор сохт. вай аз тарси пайвандони Нисо ба наздик шуда натавонад ҳам, телефонӣ аз хоҳиш мекард, ки аз нав никоҳ кунад. мард аз ҷониби ҳамсари собиқаш ҷавоби рад шунида мактубҳои телефонӣ фиристода таҳдид мекард, ки туро мекушам. Нисо овораи зиндагӣ парвои таҳдидҳои шавҳари собиқ надошт. моҳи июн дарсҳои донишгоҳ оғоз шуданду Нисо духтараконашро назди модар гузошта озими пойтахт гашт, бехабар аз он ки шӯҳрат ҳар қадами ӯро мепояд. ӯ бо қомати химчаю андоми сафед ва кокулони тозону хамида олиҳаи ҳуснро мемонд. бинанда ҳеҷ гумон намекард, ки ӯ шавҳар ва 3 фарзандро дида азобҳои зиёдеро гузаронидааст. абрувони сиёҳи баланд, чашмони бодомии хушнигоҳ, хулоса Парвардигор ба ҳуснро арзонӣ дода буд. ин ҳама шӯҳратро девона мекард. чун дид, ки Нисоро ба доми шикастааш аз нав дароварда намешавад, нақшаи хунине кашид. аз Москав бо маблағи хубе баргашта буду мехост онро ба ивази сари Нисо диҳад. бо ин мақсад ҷавони нашамандеро бо исми Икром пайдо намуда ба масъалаи куштани Нисоро ҳал карданӣ шуд. шӯҳрат занашро назди он нашаманд сиёҳ намуд. аз хоин, фоҳиша, дӯст ва боз кимкиҳои дигар месохт. Икром $3000 аз шӯҳрат гирифта гуфт, ки 3000 дигарро баъди иҷрои амалиёт мегирад. қотил чанд рӯз аз паи сайдаш гашта, ягон амали манфие дар пайхас накард. икром дарк намуд, ки ҳусни оламсези зан душманаш гаштаасту рӯзе назди Нисо рафта рӯи рост гуфт.
نیسا چرا تو با شوهرت آشتی نمیکنی؟ شهرت تو را کشتنی است و برای سرت مبلغ زیاد مانده است و جانت جبر نکن خواهر. نیسا سخنان مردی ناشناس را تهدید نوبتی شهرت پنداشته پاسخ داد. رو به خواجه‌ات گوی که من از وی نمی ترسم. اکرام پلهای شهرت را برگردانده از صادر نمودن جنایت دست کشید. اکنون شهرت به غضب آمده خود از پی نیسا افتاد. مرد شب را در نزد در خانه اجاره نیسا ریز کرد. آن روز همراهانش که همشهری های ریزانه خانش بودند به تعطیل برآمده قشلاق رفته بودند. نیسا سحری بر وقت چون عادت دهاتیان درش را گشاده چای ماندنی بود. شهرت از این لحظه مساعد استفاده برده به خانه درآمد و در را از درون قلف کرده به نیسا در افتاد. پس از افت و درفت زیاد نیسا را برای مالش بوغی نموده پس بدن بیجان او را با کار قیمه کرد. کژدم زهراگین رشک کاری خود را کرد. شهرت با دستان خود مادری فرزندانش را کشته 3 دختر نابالغش را یتیم ساخت. اینک 2 ماه باز در بازداشتگاهی موفقیتی است و نیسای نازنین در دل خاک خنک رشکی جهالتی باز آیله آبادی را ویران و طفلکان بیگناهی را گریان نمودند.